салом бинандагони хабартиҷӣ, имрӯз ман ба шумо як хабари хуше дорам. Ин даъвати ҳамаи муҳоҷирони тоҷикон, ки дар тамоми Россия вуҷуд доранд. Имрӯз Валентина Казакова аз муҳоҷирони меҳнатӣ даъват кард, ки аз омадан ба қисмҳои Федератсияи Русия ба сабти ном натарсанд. Яъне шумо метавонед натарсида рафта худро ба қайд гиред. Роҳбари сарсиёсатои масъалаҳои муҳоҷиратӣ Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия Валентина Казакова дар як нишасти матбуотӣ пас аз натиҷаи гуфтушунудҳои Русияву Тоҷикистон фаҳмонд, ки чӣ гуна муҳоҷирон бояд то 30 июни соли 2021 амал кунанд. Казакова рӯшан кард, ки Ряд миссия тартиби ҳамкорӣ ду кишвар аст ва бозгашти бароҳати шаҳрвандони хориҷӣ ба ватани худро дар бар мегирад. Ӯ таъкид намуд, ки ин ҷазо нест, балки тартиб аст. Аммо барои муҳоҷироне, ки дар Федератсияи Русия кор мекунанд, барои боқӣ мондан дар ин кишвар зарур аст, ки ҳатман худро сабти ном кунанд. Мо шуморо даъват менамоем, ки аз ин имконият бидуни ҳарос истифода баред, даъват намуд Казакова. Яъне нотарсида метавонед равед ба тамоми ҷоҳо, шумояд депорт намекунанд ягон кас. Сардори сарёсати масъалаҳои муҳоҷиратӣ Вазорати корҳои дохилӣ Федератсияи Русия ба танзими вазъи ҳуқуқи чунин муҳоҷирон рӯшанӣ андохт, ки Казакова қайд кард, ки дар қонунгузории Русия ягон мафҳуми афви муҳоҷират вуҷуд надорад, балки консепсияи танзимӣ вазъи ҳуқуқӣ вуҷуд дорад. Яъне ин афв нест, ин ба тартиб бояд дароранд тамоми муҳоҷироне, ки без документ гаштаистанд. Яъне дӯстон, кӯчидан аз Тоҷикистон ба Русия осон мешавад. Шарҳи генерали рус шуд. Ин аст, ки дар доираи фармони президенти Федератсияи Русия таҳти рақами 272 ҳамаи шаҳрвандоне, ки замони пандемия дар Русия банд монданд ва ба Тоҷикистон имкони баргаштанро надоштанд, имкон доранд, ки буду боши худро ба танзим дароранд. Мақомдории рус таъкид кард, ки 30 муҳоҷирон бояд ин корҳоро, ҳамаи документҳоро то 30 июн анҷом диҳед. Яъне тамом кунед то 30 июн. Баъд аз 30 уже агар доранд дар ягон ҷо, дар хона ё дар ҷои кор ё дар кӯча, шуморо ҳатман депорт мекунад. Барои ҳамин ин шанси бисёр хуб аст, шанси нав додан. Дӯстон, лайкро бисёр бед ҳамин ролик хотя би 500 лайк шавад, ки тамоми муҳоҷирони тоҷикҳо бинанд. Ин видеоро комментария нависед, чунки то 30 июн инам як моҳи, гӯем ду моҳи дига ҳаст. Ҳама успед мекунанд да қайд гирифтан и документ кардан. Ин буд видеои имрӯзаи мо. Дӯстони азиз, чӣ саволе доред ва лайк монед ҳатман.